Салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ боша. Хуш омадем ба канали ман. Имрӯз хостам ки тарзи тайёр намудани торти бисквитни творожни крем қатъи творожни торт мешава. Беҳад болаззатай барои шумо пешкаш мекунам. Ба мо лозимай 6 дона тухми калон хушрӯ ва 2 қошуқ равған, 8 қошуқ орд, 8 қошуқ шакар ва 1 пачка разрыхлители 10 грамма. Анамиқа маҳсулот лозимай. Шурӯъ мекунем ба тайёркуниш торти бисквита. Аввал сафедиро аз зарди ҷудо мекунем. Ягон зарра бояд зарди нафта дар даруни ҳами сафеди тухм ва ҳами косае ки истифода мебарем тозаи хушрӯи қоқи хушрӯ боша. Ягон қатра обам надошта боша ки вақте ки ба миксер мезанен баъд сахт намешава. Сафеди хали ба мисли нишола бори сахтаки хушрӯ намеша об дошта боша. Ба каме намак, 4 дона намак ва миксера гирон мекунем, лат мезанем то миксера бароча баланд мекунем. Аввал паста 1 минут, баъд баланд мекунем. Шакара ҳамроҳ мекунем, баланд ба миксер лат мезанем то анмихали сахти хушрӯ шуданша. Худушози маълумай ҳамаша нишон додагиам. Маҳсулотуш на он қадар бисёрай дастрасай. дӯстони азиз, вақте ки анамихел сахт шуд, зардиро ҳамроҳ мекунем. 1 бор ба миксер мезанем, тамом. И торт ҳамаш бо миксер мешава. 2 қошуқ равғанам ҳамроҳ кардем. Ҳамаша якборӣ зада гирифтан мегирем ки бисёри баъд ҳами объёми тухм пас нашава. Анамҷа 8 қошуқ орда 2 бор меандозам. 2 бор, якум бор нимша меандозам бо дуюм бор ки бисёри баъд якябора намеандозам. Объём пас нашава ба бисёри баъд ба миксер заданда. 2 бор камкамак мезанем. Мешава ки ма бисёр вақту ба лопатка мекардам ҳамиҷаша. Хостам имрӯз ки ба ҳами миксер кунам, бисёр назанам. Ба лопатка ҳамхе нозук оста мекоби ки объёмш пас нашава. Хиёлам ки ба миксерам осонтар буда, на он қадар қинай. Объёмшам эҳтиёт мекунем, бисёр намезанем ки пас нашава. 1 пачка разрыхлителай, граммаш 10 грамма буд. 8 қошуқ ордай, 8 қошуқ шакарай. Анам хел гирифтам духовка гиронай. Духовкара дар градуси 170 градус мондум. Байнда мемоне мепазем. Хостам ки намхе барои шумо тарзи тайёр намудани творожни крема нишон диҳам. И бо 1 намуд торти ки бо творожни сливки қатъи мешава. Сливки бо творог беҳад болаззатай ва хеле айда дӯстони азиз сабукхӯрӣ бо лаззат мешава. Я таъми торт дигар намудай. Анамихел 1 талис пухтем. Аз мобайниш 2 мекунем. Боло ба боло мемонем. Агар шумо оилаи бисёрӣ бошен, 2 анамихел бисквит пазен, боло ба боло монен. 1 торти калоне ки ба лис 1 таштаге. Бинед чӣ торти калон мешава. Ман хостам ки барои кӯдако кунам. Ина бисквитчам хушрӯи ковок омадагиай. Анамиҷада ман 300 грамм сливки гирифтам дӯстони азиз. Ами сливки випак Россияда пурсне, Россиядам ҳастай, ҳамаи ҷода ҳастай. Ами Осиёда ҳастай, Европада дига намудо ҳастай. Имина ҳами випак. Анамихел 300 грамма мезанам. Вақти сахт шуд, сугушони молоко ҳамроҳ мекунам. ҳамаша намеандозам, камтар мемонад барое ки барои сиропуш камтарша мемонам. Баъд 200 грамм творог. Творога ҳамаша аралаш мекунам. Ҳамроҳ кардам. Баъд креми мо тайёр мешава бо ҳами 3 чиз. Анаиҷа камтари сукушони молоко мондагира оби гарм андохтам. Барои сиропуш тайёр шуд. Камтар мекунем дар болоҳошон ки халиш сочни шава. Иам беҳад мулоима ки хушрӯи бисквит ва барои сочни шуданаш мо хостем ки сироп кунем. Инам хе дӯстони азиз, осонай пухтанаш. Духовкара баланд намонед, духовкара паст монед. Бисквита ҳама вақт пухтанда ҳам як хел пухта мерава. Барое ки агар баланд боша дарунаш хомсӯз мемона.
дарунаш хали нопухта тез дадам мекна, боло тагш мепаза, мобайниш хамир мемона. Ҳама вақт паст бимонен. Ҳай бо ҳар кас равиши духовкаи худша медона. Бо аз қувваҳоям зависит дора. Анам хе боло ба боло мондем. Бо крема болошта мекунем. Ами 300 грамм сливкира кардам, 200 грамм творог бо сукшони молоко, ҳамагӣ қариб 500 грамм крем шудак. Дар як торт, ами торти ки ози на калоне на майда, сар бану кремаш хушрӯ расид. Сер кремак дурнушам омад. Або ҳастай ки сливкиҳои 35% дига намуд, хали випак, шанти иё нестай. Вай дига камта сливкиш зарча мешава, иё сафедтаран. Ай ваям тайёр кунем мешава, ваям лаззатш беҳад бомазза. Ҳай вая ба миксер бисёри бад мезанен, мошинисти миксер то нахстар бошад давай сливки. И ба чӣ хеле миксер занен мешава. Ана мехел ҳамаи ҷоша бояд ма рост кунам. Пакрити торт меган. Ма бояд пакритиша рости хушрӯ бикунам. Айнам хали шпателқати осонтарай. бо мо бошен дӯстони азиз, касе ки то охири навора ҳамроҳи мо аст, саломат бошен, рекламаҳоро нагзаронда тамошо кунен. Барои шумо дӯстони азизи ман, хоҳарои азиз, модарони меҳрубон, ман мехоҳам ки ҳамаи шумо ҳам битонен ами кора айёдаш бироен бекор нашинен дар хона. коре ки ман барои шумо пешкаш мекунам, кор дар ширкати Атомай корейския, номери 1 дар ҷаҳон Корея косметикашай. беҳад сифатш нағзай ва коре ки шумо мекунен кори осонай. шумо таварабарот намекунен, борфурӯшӣ кардан намегардем. танҳо дар хона нишаста бо тариқи интернет шумо кора пеш мебарем. барои шумо лозимаи ҳамин 2 одам таги дастонда мегирен, тамом структураи хутона шумо аллакай месозен. бо ҳамин 2 маротиба харид мекунен дар як сол. тамом ҳамин 2 одам мебарен, 2 маротиба харид мекунен. шумо метонен коргари ширкати Атом шавен. шумо ба мартабаҳои баланд рафтан мегирен. шумо бор намефурӯшен. дӯстони азиз, номеро дар рӯи экранай. нодирада нависе, маълумоти бештару пурратарро барои шумо мефаҳмонам. барое ки ваё кор кардестиян ҳамаи чизои навигарии ширката медонанд, барои шумо мефаҳмонанд, ҳамроҳшон кор мекунен, як командаи худтонам месозен. ойликош беҳад баланда, атма сазовори ойликои баланд мешавен ва ҳар як зан мехоҳад ки бо худаш пул дошта боша барои пешравии зиндагиш. камбудиёша бо камтар худаш бартараф мекунад. гарчанде мардакорам кор кунам, мо бояд ёрдам кунем, дар қабати мардакои худмон бошем ки зиндагимон бо осонтар ҳама мушкиломонро ҳал мекунем. дӯстони азиз, бетараф набошен. ширкати ҳалала сертификат дора ва беҳтарин маҳсулотҳо дора. шампуное дора ки барои мӯи сара ғафс мекуна, мӯи сара резонданша манъ мекуна. доруҳои беҳтарин дора барои тамоми дардҳо. дору дора барои касалҳои пӯст ҳам дора, барои доғи рӯй дора ва барои маршинка дора, барои нами угри руда ҳарчи меброя, барои намиё беҳад кремои нағз дора. ҳам барои худтон харидорӣ мекунен, ҳам кора пеш мебарен. ягон ҷода бизнес карда бор намефурӯшен. дӯстони азиз, нависен, кора шурӯъ кунем. ана подписчикои ман, барои шумо бо тарзи як намуд ака ба фикри худам буд. гуфтам ки биё як намуд натсиональни худмона крем бикунам, ҳамчун ороиш додам ака болои торта. намедонам ба шумо писанд мебиёяд намебиёяд, ки хай баҳои маро дар комментария нависен. мо профессионал нестем. мо ҳамчун ҳами чӣ ҳунаре ки дорем мехоҳем ки барои шумо рам бифаҳмонем, ки то ки ҳастай ки на зиндагиро барпо кардагиан, ҳоле аз ҳамаи чӣ бахабар нестан, пухтупазо камеам боша савоб аз тарафи мо барои шумо якчияка ёд гирен, зиндагитонам хеш ширин гузаронен ба мисли мо. чӣ хеле ки ҳами ҳар як зан бо як чизи хушрӯ бупаза, як чизи бамазза бупаза дар кухнӣ, барои ҳамаи шавҳаромон маъқулай. зани кадбону ҳеҷ вақт дар зиндагӣ хор намешавад. худованд ҳеҷ вақт хор накунад занои моро. ҳамеша намехоҳад сарбаланду хушбахт бошанд. ҳамаи зан хушбахт боша бо ҳамроҳи шавҳарошон, зиндагӣ бо ҳами ширинай.
инам хе дӯстони азиз хостум ки ин нақш нигори тоҷикӣ шавад ва намедонам барои шумо писанд мебиёд намебиёд ки бода комментария нависед. инам хе одиякай яму глазури харидагим беҳад кори мара осон мекунад. барои чӣ гулкории болоша бисёр вай қатӣ накардам крем қатӣ ки торт барои хӯрдани ҳаррӯза ҳай хали ороиша грубӣ накардам. Хостум ки нежнияк шава ҳамихел. оли и ак зимни вариант ай тортои зимни вариант. ан ами тарз омад торт на майдай на калон торти средний хушро кремш беҳад ба маза шудагия творожный кремай. айни тарзе ки творожный крема да каналам набуд мехостум ки барои шумо нишон диҳам ки и тарзам мешавад лекин творогтон дар хали майдай хушрӯ бошад. творог ҳаст калон унамуд набоша. творогое ки хали пачкада ҳаст коғази майдай ма анам хали творога кардам. май ҳамин намуд килоаки гирифтам. ду намуд меша май ҳамин майдаш харидам. агар акадумитон калонтар боша шумо ба сетка неми сеткае ки орд меполонен ҳаму қатӣ чикнен эмхе творога бигзаронен. майдай хушрӯ шава бода крем хушрӯ мебиёд. дӯстони азизи ман иҷода ма хостум ки хонума лодир меган лодири хали сабзавотӣ авашнои лодир мегем лекин баъзеҳо хонума меган хонумара мегума ак бо лодира мегум барои он ду намуд нома гирифтам ки кадомида ки ҳамин номо мувофиқ бошанд. иҷа капуста майда реза кардам, гӯшта майда реза кардам, пиёза майда реза кардам, картошкара чоркунҷа реза кардам. дӯстони азиз мурч, намак, зира приправора кардамша. камтар роған, ним пиёла равған да аму фаршиш андохтам. фарши сабзавотӣ мешавад. беҳади фоиданокай бо лаззатай дар бух ки бупаза бо ҳама витаминош дар дарунаш истодагиай. аз воламона обу намак гирифтагим дӯстони азиз. об, намак, орд. тамом. ами се чиз золаи сахта ки хушрӯ мешӯрем. золара ҳеҷ вақт сис нашӯрен. ё манту боша ё хонума боша сис нашӯрен ки вақти сис шурди бору гирифт сис меша тинукам кади хай осонай систа тинук куниш. лекин барое ки хоҳем ки манту озод ҳамихел аз лист гирифта шава ё ами хонумарам озод ай лист бигирен шумо мантура шӯраки сахтак бишӯрен. намакшам камтар зиёдтар меандозем ки хамир сахтаки хушрӯ биёяд. вақти сис боша бенамак боша анамих дар лист мечаспа. и як намуд барои одамое ки намедонанд барои медонистагиҳо бо мошалло хай будонанд бо хубае ки мекунанд ҳамин кора. баъзеҳо мегӯянд ки манту мечаспа гирифта наметонем и барои ҳамун намедонистагиҳо. баъд анамхи камтар равған мешакем. фарша анамхел ҳамаи ҷошда тоғри када мерезем мемонем болошда ки як чен биёяд дарунашда. ман хамира ба дастам бо рост кардам давомша. ба даст рост кардам барое ки ҷо майда буд танг буд. баъд хамир беҳад золаи ма калон шудаг буд ду тақсимш кардам ки хамири бисёр нашавад топтида. аз мобайниш дутта кардам якташа ҳози печондам и дуюмшай. ина дӯстони азиз и дуюмшай мобайнишда ҳози бо як астаткои ай золаи майдакира бурида мемонам. 40 дақиқада мепаза газа баланди хушрӯ бимонем. плитаам боша плитара баланд бимонем. анамихе пухта шуд беҳад бамаза мешавад. и авашноя якбор тайёр кунем бо чакка ва маска мехриша. маскои ами сливични. дӯстони азизи ман якта золаш зиёдӣ кард то пухтани ҳами лодира ма барои шумо фатир нишон медиҳам. ай ҳами золаи хонума ҳами лодир ай золаи манту боша барои шумо якта фатир мешава нишон медиҳам. манамхе маскара мемонем дар хона дар ҳароратиш гарм меша хе камтар мулоимтар мешавад. золара тинук мекунем маскара мешакем ба анамихел қошиқай ба инами лапатка боша чизе дошта бошен. об накуненша анамихел камтар об шуд амихел бишакен. ман печондума аз мобайниш бо биридам барое ки қабатош бо хушрӯтар мебиёяд.
инами якта майдатарам ки шава фатири қоқа ки ба мазза мешава ба чой хушрӯай хӯрданаш беҳад хай гудакои мадам хали чизо маъқулай. Ман нахостум ки зиёдиша бо бумонум беста. Хостум бо як чак тайёр кунам ки ба ҳамаш ба ҳами свежигияй хамир. Мемонем бо места камтар рӯ мегирад дӯстони азиз баъди печондан баъд тинкш мекунем. Анамҷа болошама тухма сафедию зардиши якҷоя буд амхе аралаш кардам болошда шакидам ва кунҷити сафеду сиёҳдона ҳар душанам хе болошда барои ороишиш бо беҳад ами кунҷити сиёҳ фоиданокай амхе болошда ороиш мекунам тамом бо лаззат меша мепаза духовкада амхе ранги нонборӣ мепазе мегирем. қоқа ки резонак омада ёзи гармай шикаста натонистистам гармай навай духовка гирифтам. Нишон метим даруноша бинен чӣ хел хушрӯ омадагия кадоме ки чизе ки қанчои хӯрак меган шава мефораша ки амхе чизои хрустяши боша анам хали барои шумо омода кардам. Рецепт надора осонакай об намак орд ай ҳамун золаи хонума. худоё ҳар гуруснаро сер кун, ҳар бараҳнаро бипӯшон, ҳар қарздорро қарзашро адо кун, ҳар ғамзадаро ғамашро бартараф намо, ҳар ғарибро ба ватан бозгардон, ҳар асирро озод кун, ҳар бебахтро соҳиби бахт бисоз, ҳар бехонаро соҳиби хона бигардон, ҳар бефарзандро соҳиби фарзандони солиму солиҳа бисоз.